салом алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам. навори гузашта дар бораи эректилная дисфунксия, яъне пурра нахестани узви мардонагӣ буд, вале мутаассифона дар бораи табобати он гап зада натавонистем. аз ин рӯ имрӯз дар бораи табобати ин беморӣ суҳбат мекунем, чунки саволҳо бениҳоят зиёд омаданд. пеш аз сар кардан мехоҳам як хабари хушро барои шумо расонам дӯстони азиз. ба клиникае ки мо фаъолият мекунем дар шаҳри Душанбе аз Русия духтури эндокринолог омадагӣ аст ва аз рӯзи 23 ноябр то 15 декабр шумо имконият доред ки ба назди духтур Шаҳноза Тилябова биёед. ин кас духтури эндокринолог ҳастанд ва беморони гирифтори бемории қанд, чӣ хурдсолу чӣ калонсол ё ҳомиладорон, беморони зоб яъне ҷоғар, пролактинома ва дигар бемориҳои эндокринологиро табобат мекунанд. агар шумо ё наздикони шумо ба ин гуна бемориҳо гирифтор бошанд, то 15 декабр имконият доред ки назди ин духтур биёед. ҳатман аввал ба рақамҳои ёрдамчии мо ки дар экран мебинед занг занед, номнавис кунед ва баъд биёед. дар бораи доктор Шаҳноза Тилябова навор дар инстаграми ман ҳаст, марҳамат дароед ва тамошо кунед. дуюм мехоҳам ба маълумоти шумо расонам дӯстони азиз ки шахсоне ки мехоҳанд ба назди мо ба ташхис ва табобат биёянд, хоҳиш мекунам ки кӯшиш кунед ки дар давоми рӯз ба рақамҳои ёрдамчии мо занг занед. дар шаб имконияти қабули зангҳоро надорад мутаассифона. аввал занг занед, албатта баъд маслиҳат кунед ва танҳо пас аз маслиҳат кардан ба назди мо биёед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. эректилная дисфунксия гуфта ин ҳолатеро мегӯянд ки узви мардонагӣ барои алоқаи ҷинсӣ кардан пурра сахт намешавад ё сахт мешаваду дар вақти алоқаи ҷинсӣ тамом нокарда хоб мекунад. бояд гуфт ки дар 95% ҳолатҳо ин беморӣ табобат дорад, вале шояд 20 маротиба бошад, такрор мекунам, табобат дорад ба шарте ки якум бемор ягон чизро бояд паноҳ накарда ба духтур гӯяд. дуюм, агар духтур аввал сабаби бемориро муайян кунад, баъд дору нависад. ташхис ногузашта ва сабаби бемориро муайян накарда ин табобати куркурона мешавад ва оқибат бемор ба ҷои фоида дидан зарар мебинад. табобати эректилная дисфунксия вақти зиёдро метавонад талаб кунад, 2-3 моҳ ё ин ки зиёдтар. вале аз ҳама муҳим, дар 95% ҳолатҳо бемор табобат мешавад. шояд фикр мекунам ин маълумот бениҳоят маълумоти муҳим бошад барои беморон, ба хотире ки бисёриҳо фикр мекунанд ки табобат намешаванд ва ба духтур муроҷиат намекунанд дар синни 40-солагӣ, 50-солагӣ ва оқибат гӯем аз ҳамон алоқаи ҷинсӣ маҳрум мешаванд ва ҳамин хел зиндагӣ мекунанд. чӣ хеле ки фаҳмонда будам, эректилная дисфунксия метавонад ки се сабаб дошта бошад. якум психогенӣ, дуюм органикӣ ва сеюм омехта, яъне ҳам психогенӣ ва ҳам органикӣ дар якҷоягӣ. барои табобат аввал бояд аз ҳамин се сабаб бояд муайян кунем ки кадоми инҳо аст ва баъд табобатро шурӯъ кунем. барои ин бемор якчанд анализҳо месупорад ва якчанд ташхисҳоро мегузарад. сабабҳои психогениро дар байни мардум, чӣ хеле ки гуфта будам, аз рӯи системаи асаб мегӯянд ва инҳо метавонанд аз рӯи мондашавии асаб, харобшавии асаб, стресси зиёд, депрессия, тарсу ваҳм доштан ва дигар бемориҳо бошанд. ин беморон албатта бояд аввал асабашонро табобат кунанд. бояд гуфт ки дар клиникае ки мо фаъолият мекунем, доктор Алиҷон Ҷобиров, равонпизишк, ба табобати тамоми проблемаҳое ки ба ҳолати равонии инсон дахл дорад машғул мешаванд. инчунин бояд гуфт ки доктор Алиҷон Ҷобиров канали ютубии худро низ доранд ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба канали доктор дароед, дастгирӣ кунед ва ба канали он кас обуна шавед ва наворҳои хуб доранд, тамошо кунед. ссилкаи канали доктор Алиҷон Ҷобиров дар поёни ҳамин навор мешавад. сабабҳои органикӣ ки ба эректилная дисфунксия оварда мерасонад инҳо мебошанд: бемории қанд, бемориҳои гуногуни дилу рагҳо мисли фишорбаландӣ, атеросклероз, бемориҳо мисли простатит, уретрит, визикулит, бемориҳои гузаранда бо роҳи алоқаи ҷинсӣ, бемориҳои эндокринӣ ки сабаби пастшавии тестостерон яъне гормони асосии мардон мешаванд, ҷарроҳиҳои гуногун дар узви мардонагӣ мисли ҷарроҳиҳои гипосподия, эписподия, ҷароҳатҳои гуногуни узви мардона ва ғайраҳо. инҳо ҳама метавонанд сабабҳои эректилная дисфунксия дар мардон шаванд, яъне сабабҳои гӯем органикӣ. агар муайян шуд ки бемор ба бемории қанд гирифтор аст ва сабаби эректилная дисфунксия дар ҳамин аст, ҳатман духтур аввал қанди беморро паст мекунад, баъд ба табобати эректилная дисфунксия машғул мешавад. бояд гуфт ки беморони гирифтори қанд мушкил табобатшаванда ҳастанд, вале агар беморӣ ба рагҳои хунгарди ҳамон узви мардона зарари калон нарасонида бошад, мешавад ки беморро табобат кард. агар сабаби эректилная дисфунксия дӯстони азиз дар фишорбаландӣ бошад, яъне бемор фишорбаландӣ дошта бошад, духтур албатта ки аввал бояд фишори хуни беморро паст кунад, стабилӣ кунад ва танҳо пас аз хуб кардани фишор метавонад ки ба табобати эректилная дисфунксия машғул шавад.
дар ҳолате ки сабаби эректилная дисфунксия ҳам ҳолати равониву асаб бошад ва ҳам органикӣ дар якҷоягӣ, ин сабабро сабаби омехта мегӯянд. Дӯстони азиз, бояд гуфт ки дар ҷавонон бисёртар ҳолати психогенӣ дида мешавад. дар умум гӯем пас аз муайянкунии сабаби беморӣ онро дар 95% ҳолатҳо табобат карда мешавад. табобати беморӣ линияҳо дорад. Дӯстони азиз, ман дар навори пешина фаҳмонда будам. Якум аз доруҳо истифода мекунанд ва дар бисёр ҳолатҳо бо ҳамин доруҳо бемор сиҳат мешавад. дар аввал доруҳои мисли женшен, доруҳои гурӯҳи ингибиторҳои 5-фосфодиэстеразаҳо ва ғайраҳо истифода мешавад. дар ҳолати табобат наёфтанд, аз баъзе аппаратҳо низ ба қавле истифода мекунем, ба мисли вакуумнои помпу ки дар рӯи экран мебинед. баъзе вақт ҷарроҳиҳо низ мекунем, мисли резекция глубокой дарзальной вены, яъне венаҳое ки аз мардонагӣ меоянд, онҳоро баъзеашонро мебурем ё ин ки мебандем. дар натиҷа ҳамон хуне ки тариқи венаҳо ҳастанд аз мардонагӣ кам мешавад баромаданашон ва дар натиҷа мардонагӣ пурра сахт мешавад. ин ҷарроҳиҳоро албатта мо дар шаҳри Душанбе мекунем. дар баъзе ҳолатҳо ба дохили уретра, яъне он ҷое ки пешоб мебарояд, доруҳоро он мекунем ё ин ки ба дохили худи мардонагӣ укол мекунем ки инро интракавернозная инъекция мегӯянд. хуб, агар ҳамаи ин корҳое ки ман гуфтам кӯмак накарданд, дар охир ҷарроҳӣ мекунанд, яъне протезирование полового члена, яъне дохили узви мардона як аппарате мемонанд ки дам мешавад ва бемор ҳар гоҳе ки хост онро дам мекунад ва мардонагӣ мехезаду алоқаи ҷинсӣ мекунад. дар охир ба шумо муроҷиат мекунам ки агар ба ин беморӣ гирифтор бошед, ҳатман ба духтур сари вақт муроҷиат кунед ва табобат гиред. ҳар рӯзе ки шумо дер мекунед барои духтур рафтан, ҳамон қадар табобати шумо мушкилтар мешавад. ва бори дигар дӯстони азиз такрор мекунам ки чихеле ки дар навори пешина фаҳмонда будам, эректилная дисфунксия ба возраст, яъне ба сину сол он қадар алоқамандӣ зиёд надорад. бо сабабе ки ҳар қадаре ки сину сол зиёд шуд, ҳамон қадар бемориҳо ҷамъ шудан мегирад. бо ҳамин сабаб дар мардон эректилная дисфунксия бо зиёдшавии сину сол беморӣ зиёд шудан мегирад, яъне ҳамин эректилная дисфунксия зиёд пайдо шудан мегирад. ва агар ҳамин бемориҳо дар шумо набошад, эректилная дисфунксия бояд дар шумо дида нашавад. хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад ва ман кӯшиш кардам ки дар ду навор ҳамон қадар маълумотое ки барои шумо лозим аст ҳамонро пешниҳод кунам, вале ин мавзӯъҳо мавзӯъҳои бениҳоят калон ҳастанд. дӯстони азиз, ман наметавонам ки дар ду навор ҳама инро барои шумо фаҳмонам ва шояд ки дар наворҳои оянда ман кӯшиш кунам ки барои шумо боз маълумотҳо ҷамъ карда пешниҳод кунам. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.